Салом алейкум, подписчики, азиз подписчики канали ман Масрур Теҷи, ҳама кас ҳақ шумо дӯстони азиз рӯйхати ғолибои бозии 28. Фақат бозии 29 дӯстони азиз дар бозии 29 40 та приза, яъне 40 та 5000 рубл аст. Агар касе хош билети дошта бошад, метавонед ҳозир билета харидорӣ кунед, иштирокчи бозӣ мошавед. Боқӣ дар панаи Аллоҳ бошед, Худованд ёр мададгоратон бошад ҳама вақт. Инаи приза тамошо кунед, билетат бошад дӯсти азиз, Сбербанка, Партода, WhatsApp, тамом сумат мегзарад. Резюме.